ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Дӯстон, ирӯза наворда боз якчанда хонаҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки барои реклама дошта бошен, метавонед дар WhatsApp муроҷиат бикунед, дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somontaj ва дигар сайтҳо реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартираҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Тоҷикистон пешкашон мешавад. Обши 11 дона хона квартира ҳастад, ки навуриш мекунем, тамошо кунед. Квартираҳои яъне ки коробка ҳастай, ремондор ҳастай. Хонаҳои назди ҳавлигӣ ремондор ва коробка дорем, ки пешкашон мекунем, тамошо кунед. Дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунед. WhatsApp барои қабули реклама мегузорам. Чизе ки дорен рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. Видеоро сар мекунем то охир. Дӯстон, тамошо бикунед. Шумо дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул бошад гузарен, тамошо кунед. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз. Касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нави Акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд. 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, Акай Рустам дар WhatsApp шон нависен аз номи канали YouTube Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай, ки дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Раҳимзода да дӯстон қарор дорад. масоҳати замин 6 сотиқа ташкил метиҳад, ки дорои 4 ҳуҷра. Кӯлоб, маҳаллаи Раҳимзода. нарх 280,000 сомонӣ. занг зад далши маълумотша бигирен. хона ҷойгир аст дар маҳаллаи Раҳимзода мегӯяд, шаҳри Кӯлоб. масоҳати 6 сотиқа, 4 хонага, ҳамаи шароитош муҳайё. одаме ки мехара даромада зиндагиро сар мекунад. тамом ҳамаш қоидавӣ кардагӣ. эҳтиёҷ ба ҳечи нест. фақат 280,000 боз як нимчи савдо мешавад. мехарен дӯстон, лоқи парта меёри, зиндагиро сар мекунӣ. лайкотона монед, подписаться кунед. фикротона комментария кардана фуромӯш накунед. аз куҷо хона, замин, квартира дар корай, дар таги комментария нависонда монед. бачаи азиз, мо навор мекунем. худо хоҳад. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Бувагда қарор дорад. 9 сотиқ замин, 3 ҳуҷра, 250,000 нарх. ноҳияи Варзоб, деҳаи Буваг. хуб, Варзоб Харангонда қарор доштааст. 3 комната, масоҳати замин 9 сотиқа ташкил метиҳад. ҳавлӣ, хонаи назди ҳавлигӣ. ремонтҳои хонаҳо дӯстон бад нестай. хушвак ремонт кардагӣ, хулоса ҳамин барои зиндагӣ кардан тайёр кардиянд. 250,000 нарх мондан. кадом метавонед ки серьёзни харидорен, худо хоҳад як киши нимчи арзон мешавад бо. фақат ки дӯстон беҳуда занг назанед, ши тамом. 250,000 дорӣ, аз ҳамин тарафо хонахар ҳастӣ, пас занг бизан бачаҳоча. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул бошад гузарен, тамошо кунед. силкаш дар таги комментария. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред, ба шумо ширкати Акай Нозима тавсия метавонем, ки зиёда аз чанд солҳо оид ҳамин система кору фаъолият кардастанд, ки 4 та WhatsApp шона мегузорам. фақат аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон омада ба мошиношон бортона мегирам прямо Тоҷикистон. паши ҳар ҳафтаина бор мебарам ба Тоҷикистон. бачаҳо бор бурда мешавам. ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдату, Бохтар, Вахш, Хуросону, Ҷиликулу, Шаҳритӯзу, Ёвону, Нораку, Данғара, Темурмалику, Фархору, Ҳамадонӣ, Восекло ва дигар самто бор рӯй мекунад. бачаҳо ҳар ҳафта худо хоҳад борҳошон меравам. фақат аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акай Нозим муроҷиат бикунед. барома дӯстон дар 4 та WhatsApp шон занг зад
روی کنیم براتون. دوستان میگذاریم با سیومین خانه فروشی نزدی حولگی. خانه را بینین، یعنی که با پروژه بهترین پروژه خیلی اکونومیش نکردگیان. آدمایی که صدیق کم خویش کردن از طرفای دوشنبه تریتوری ماشین بزرگ گفته بودن، این میشه مثال روی کردن قبول کردیم پیشکش رو میکنیم. 2 حجرگاه های 2 صدیق زمین داره. 2 حجره 2 صدیق زمین. پایان کاروان پیشین ماشین بزرگ شهری دوشنبه 238,000 سوم نرخش 238,000. خب خانه در پایان کاروان پیشین ماشین بزرگ دو خانگاه بنیه در اون قرار داره. ремонт 70-80% تیار ای دوستان. شپکلوفکا کدن درو چسباندگی تیرزه چسباندگی. خب قالین و پرده و دیگر تون میورینده میمونین زندگی را سر میکنین. 238,000 سامانی. این همی خانه فورا دوستان سودا میشه. میگذاریم بعد چهارمین کوارتیره فروشی دوستان. کوارتیره فروشی هست که با ремонти تیار، ремонти خشتوک زمانوی یک خانگاه کوارتیره در 3 етаж 40 کвадрат метр در 4 میکرورایون 4 محله شهری ترسونزاده رگرده قرار داره. 255,000 نرخ داره. رقمای دستی اخیرش 6446 ده. فقط سریوزنی خریدارو میتونین مراجعه کنین. یک خانگاه یورا ремонт کухні гарнитур پرده داره. خب در 3 етаж جای خوبه. سروشنا 255,000 با زنگ زنید داخل معاملتون میکنه بچه از. میگذاریم با پنجمین کوارتیره فروشی دوستان عزیز. کوارتیره فروشی است که در شهر خوجند دوستان. شهر خوجند یک خانگاه کوارتیره مساحتش 50 کвадрат متر در 5 етаж در حالت коробка 13 میکرورایون شهر خوجند 5 етаж. این همی حالت 219,000 سامانی. روبروی بیمارخانه اینفکسیونی میگه لبی راه. در نزدش باغچه، مکتب، مغازه خب دارد. ремонт همی حالت یعنی که без ремонт коробка بهترین جایده قرار داره. مبلغ ضروره سروشنا بهوده زنگ نزنین. 219,000 سامانی. کدومیتون میخرین؟ رقمای دستی اخیرش 8844 زنگ زد دلشی معلوماتش بگیرین. دوستان لایکاتون رو مونین، подписаться سکنین. نوارو چه خیلی خانه ها ارزانن قیمتن. ویدیو معقول شد یا که نشید نویسته مونین کامنتر ده خدا خواهد به نظر میگیریم. میگذاریم با ششمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی است که 2 حجرگاه کوارتیره در 6 етаж مساحتش 53 کвадрат متر. امی коробкаҳош зиёдтар мемонем ки зурмон бирасада. خیلی ремонтҳои евро ремонт шиқати ё шояд аму 500-600,000 сум бошанд ки зури баъзе мо намераса бача. ҳам хотир коробкаш мемонем ки бачаи хоси худтон ремонт мекунен, زندگی میکنین. دو خانگاه 53 کвадрат 6 етаж فابریکا لنینگراد نهایی رودکی 260,000 نرخ. خب در فابریکا نزدیک کالج طبی، مکتب، صدیق، بزرگچه، ساختمان یعنی که 6 آشیانگاه می شود. در 6 آشیانه رفته سای خانه ما باشه 6 آشیانه قرار داره. انجامی ساختمان تا ماهی اکتبر میسپران. این همی حالت کردن 260,000 253 کвадрат بچه ها. زنگ زن معلوماتی بیشترش بگیرین خودتون. میگذاریم با هفتمین کوارتیره فروشی دوستان عزیز. کوارتیره فروشی است که یک خانگاه کوارتیره در 5 етаж. یک خانگاه 5 етаж 36 کвадрат 385,000 میگه. نگاه کنید نرخ زور 385,000 36 کвадрат که با ремонтҳои замонавӣ кардагӣ фасон медорен зиндагӣ мекунед. дар поёни бозори корвон назди гравзавод домҳои 50 шона қарор дорад. дар 50 шона ина ҳоҷатхона, ина душ отдельни 385,000 36 квадрат. занг зад далчи маълумотша бигирем бачаҳоз.
мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар 19-ум этаж масоҳаташ 44 квадратный метр. 44 квадрата хуб маҳаллаи Зарнисор, Зарафшон 2, ноҳияи Сино, 19-ум этажа қарор дорад, дом 20 этажа. 320 000 сум нархаш. Таъмир бо сифат ва ремонти нав. Дом 20 этажа, хона дар 19-ум этаж ҷойгир астай. Назди хона масҷид, мактаб, бозор, мағоза, боғча ҳамаш аст. Об свет 24 соат астай. 2 лифт дора. 2 лифт часпондагӣ. баъд аз 10-15 рӯз кор мекуна мега. доми бек сабурай. тирезаҳо сӯи роҳа нигоҳ мекуна. Илтимос беҳуда зангмон назанен. 19 этаж 44 квадрат 320 000 сомонӣ. доми 20 этажа. ҳамин хона чӣ хеле бачо? маъқул шид ё ки нашид? ҳамира комментария кунем ки мо як тамошо кунем, ждат мекунем. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар 3-ум этаж 52 квадратный метр. фурӯшӣ ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбеда қарор дорад. ин ҳамин ҳолат 52 квадрата 390 000 сум мега бачако. 390 000 сомонӣ. духонагаи фасон. поёни корвон раҳи нав. ай корвон як остановка поёнда қарор дорад бачаҳо. 52 квадрат 390 000 сомонӣ. рақамҳои дастии ахираш 1626 аз уми канали Саудо ТВ метавонен муроҷиат бикунен. ду хонага квартира 3-ум этажда Фирдавсӣ Душанбе. занг зад пурсем бачаҳо азиз. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. духонага квартира масоҳати 47 квадрат дар соколни этаж. шаҳри Душанбе дар Гравзавод 255 000 нархаш. духонага 46 квадрат соколни этаж, дом 7 этажа. хуб хона мега полни ремонти замонавӣ дора, кухни гарнитур дора. мечаспонем мега 46-47 квадратный метр бо муомилаи соз дорад. 255 000 сум дар рақамҳои дастии ахираш 82 да занг зада маълумоти бештарша бигирем бачаҳо. мо фақат навор мекунем, шумо тамошо мекунем, шумо равон мекунем, мо навор мекунем. баъдан дӯстон чизе ки равон мекунем адресоша пурра нависонда мо дар равон кунем. худо хоҳад рекламаи фасонаш кунем, ҳаракат карда видеонавор карда рӯй кунем, бо чем суратҳои холи видео хубтара кай бачако. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. як хонага квартира дар 9-ум этаж масоҳаташ 41 квадратный метр. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. коробка 360 000 сум 41 квадрат. хона дар Гипразем пушти бозори деҳқонда ҷойгир астай. корҳои сохтмонӣ бино қариб ба охир расида астай. иҷозати ремонт ҳаст. 41 квадрат духонага карда мешавад. 2 тиреза дорад. дар наздикии бино донишгоҳи молия, мактаби Садиқ, бозор, транспорт ҳама чӣ ҳастай. доми 14 ошёна, хона дар 9 ошёна қарор дорад. бисёр арзон намешавад. дӯстон навор ҷанбасид. чизе ки ёфтем, рӯӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. боз далчи дар WhatsApp хонаҳотона, заминотона, квартираҳотона равон кунед. ман рекламаш карда фурӯшта мегзорам. зиндаву сарбаланд бошен. раҳмат ки Саудо ТВ-ра тамошо мекунед бачаҳо.